Ассалому алейкум. Як бор дигар тамошобинои азиз, боз ман ҳамин намуди тройка новинка қабул кардагим духтаро. Размерошон 52 52 то 58 мераванд духтаро. Яъне ки 52, 54, 56, 58. Тканошон турецки двухниткае духтаро. Нархошон боша ҳамагӣ 2900 рубл ё духтаро 3500 ян. Ман шумода специально барои шумо 2900 нарх мондум. Успед кунен духтаро, борои тирамоҳӣ новинка тройка. Заказ кунен, рақамҳо дар рӯи экран барои заказ кардан ва дар комментария закрепид мекунам. Расветкаҳошон чӣ хеле ки дар видео ҳаст, анами расветкаҳо в наличии дорем духтаро. Марҳамат кунен, успед кунен. Заказ ба тамоми шаҳрҳои Россия оформид карда мешавад ва берун аз Россия доставка почта хати дорем, транспортни компания хати дорем, автобус хати отправка мекунем. Фақат шумо дар WhatsApp нависед, мо шумода ҷавоб медиҳем, отправка мекунем заказотонро оформид карда. Ва касоне ки дигар намуди борҳо дар кораи мусулмански платье ё хиҷоб ягон чизи дигар дар WhatsApp суроғ кунед духтаро. Группаи WhatsApp-умда ҳасташ, шуморо ҷода давид мекунам. Интернет-магазин борҳои хоҳишихтона дастрас мекунед. Хайр тамошобинон, то наворҳои оянда подписаться кардана, лайк, комментария мондана фаромӯш накунед. Хайр, паноҳи Худои меҳрубон бошед. То наворҳои оянда дӯстон. بغلم کن بغلم کن بغلم کن بغلم کن خسته ام از همه عالم بغلم کن از خود و غیر ملالم بغلم کن آغوشی گرمی تو از دنیایم به تو میدانی که نالم بغلم کن بغلم کن بغلم کن